Фарзандои худро насиҳат мекунед, тарбия мекунед? Бахшиш, мегӯянд, ки як гапи кӯчагӣ мешавад: подаре ки сарҳӯи мондӣ, гургуш мехӯра, мегӯянд. Агар ки мисол ҳамун оиларам ки нигоҳ накардӣ, оила ҳама расво мешавад. Яъне аз гуфтаҳои Музаффар бармеояд, ки дар хеле оилаи хуб, яъне ба камол расидааст. Бале, бале. Филмҳои комедия қати сустем, бигем, он қадар шавқи зиёд надорем. Асос детектив, криминал, мелодрама, триллер, ҳамин чизҳо қати, экшн қати бисёр сару кор дорем. Модар фақат насиҳат мекард, ки бачаҷон, вақте калон шидӣ, ҳаракат кунед, ки фарзандора нони ҳалол тиҳед. Ака, мо кӯдак будем, нони ҳалол че? Хай, аз замин нагирем, ягон ҷо. Баъд мефаҳмидем, ки нони ҳалол мо бояд меҳнати ҳалол кунем. Ман инҷо меҳмоне ношиносам, ки бо ноошиноёнам сухан нест. Дар ҷодаи сарояндагӣ Баҳром Ғафурӣ устоди ман аст. Тоҷик бачаем, аз гул ҷудо мегардем. В главных ролях Сильвестр Сталлоне, оператор Сильвестр Сталлоне, коргардон, коргардон Сильвестр Сталлоне, ҳамаш Сильвестр Сталлоне. И як дуюмуш, вақте ки ман режиссёрум, бо ғайри ман дута ассистент, дута ёвари коргардон аст. Рӯзу рӯзгоратон ба хайр бошад, ҳамватанони азиз. Боз ҳам барномаи Нурафкан аст, меҳмони хонадони шумо. Бовар кунед, хеле пазмон шудем аз дидорбинӣ бо шумо ва умедворем, ки тӯли чанд лаҳзае бо ҳам ҳастем, лаҳзаҳои хешро хубу хошу хотирмон мегузаронем, ё не? Бале, дуруст қайд кардӣ, Насиба. Ман боварӣ дорам, ки ин лаҳзаҳо пур аз фароғат, пур аз нуру зиё мегузарад, чун меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманд, ҳунарманди синамо, продюсер, филмноманавис ва коргардон Музаффар Шодиев. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи Нурафкан. Чун дар оғози барнома гуфтем, чандин ҳунарҳо доранд ва як ҳунари дигарашро фаромӯш кардем: сароянда низ ҳастанд. Ҳамин тавр? Бале, раҳмати калон ба шумо низ. Ман ҳамчун як коргардони ҷавон миннатдоргии худро ба телевизиони Синамо мерасонем, ки дар ин ҷо моро даъват карданд. Каме ка кам бошад, мо як хушҳолӣ мекунем барои мухлисои худ. Якду пешниҳодое ҳастае, ки мо ба онҳо мегӯем, шояд хурсанд шаванд. Саломат бошед. Бале, дар рафти барнома албатта аз ҳунарҳои шумо, аз кори коргардонии шумо ҳарф мезанем. Ва чун Масрур гуфтанд, ки яъне камкам сарояндагӣ низ мекунед, яъне як ҳунари дигарро боз ифшо мекунем барои мухлисони шумо. Чӣ хеле шумо дар бораи сарояндагӣ гуфтед, дар ҷодаи сарояндагӣ Баҳром Ғафурӣ устоди ман аст. Дар филм бо бештар завқ дорам, ҳаракат карда истодаам, ки филми тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ бардорем. Чӣ хеле мегӯянд, яъне шумо ҷавонон, бале. Яъне аз гуфтаҳои шумо бармеояд, ки шумо гуфтанед, ки яъне аллакай санъати суруду мусиқӣ, яъне пеш рафтааст, рушд кардааст ва шумо ҷавонон кӯшиш мекунед дар оянда, яъне санъати киноро рушд кунед. Синаморо, яъне ба пеш баред. Бале, мо ҷавонон имрӯз яктамон мехоҳем кино гирем, яктамон мехоҳем сарояндагӣ кунем, яктамон мехоҳем, ки ба варзиш машғул шавем. Тинҷию амонӣ ки ҳаст, мо ин корро карда метавонем. Барои ин як бор дига ҳамчун коргардони ҷавон ба ҷаноби оли муҳтарам, пешвои миллат, миннатдоргии худро мерасонем. О, субҳ бахайр, профессор! Акай Мансур, шумо хуб ҳастед? Хуб. Ин аъзои шӯрои илмӣ дар берун туро интизоранд. Бале, профессор Сар. Профессор Сар, биё, бачаи оча. Намеравам. Биё, писарам. Як бурди муваффақияти шумо, яъне дар чи аст? Шумо ҳамчун коргардон фаъолият мекунед, ҳамчун ҳунарманд, ва бурди шумо ин аст, ки шумо продюсерӣ низ мекунед. Ва кадоме аз ин касбҳои интихобкардаи шумо душвортар аст? Ба ман душвортар аст продюсерӣ. Ва хай, аку барои ҳунарманд чӣ хеле мегӯянд: ҳар касеро аз баҳри коре сохтанд, меҳри ӯро дар дили ӯ дохтанд. Вақте ки ҳунарманд ҳунаре ки Худо дод, барои ҳунармандӣ, барои режиссёрӣ, коргардонӣ, ин чиз барои мо қиин нест. Мо ҳаракат мекунем, ки чизҳои нав нав пешкаш кунем. Хуб, биёед, акнун қисса кунед, ки чӣ гуна вориди ана ҳамин санъати мӯъҷизаофари синамо шудед ва баъдан ин орзу аз кай дар дили шумо, яъне аланга гирифт? Суоли беҳтарин додед. Вақте ки ман дар синфи 2 дар мактаби миёна мехондам, якта филм баромадагӣ буд, шумо ҳаматон медонед, ва кровавый спорт мегуфтанд, филми Терминатор мегуфтанд, варзиши хунӣ. Ҳамин филмҳоро мо тамошо мекардем. Мо дар он вақт кӯдак будем, аз айёни кӯдакӣ ҳарабат ҳамин меҳр дар дил ҷо шида. Мегуфтам, ман калон мешавам, ман ҳунарманд мешавам, ман калон. Яъне пеши оина худро Терминатор мегирифтед? Пеши оина дар замин мешитам, бахшиш бигем, дар танам ягон либос набуд, ман Терминатор мекардам, мехестам, аҷон раҳ мегаштам, хона ба ҳеҷ ка набуда. Вақте ки Этюд тамом мешид, давида рафта бо либосҳоро мепӯшидам. Беҳтарин. Дар бисёри филмҳо, яъне нақшҳои манфӣ мебозед. Худи шумо чӣ гуна нақшҳоро мехоҳед ки бибозед, ё ин ки ба шумо писанд аст нақши манфӣ бозидан? Акун медонед чӣ, вақте ки баъзе ҳунармандои мо ҳастем, ма мисол занг мезанем ба вай, мегӯем ки мо филмномаи нав тайёр кардем, мехоҳем ки филми нав гирем, шумо бо мо ҳамкорӣ кунед. Вай касо чӣ мегӯянд? Роли ма чанд қайд дар вай кино, ма бояд чӣ кор кунам дар вай кино? Агар роли ма кӯтоҳ бошад, ма бозӣ намекунам, ё манфӣ бошад, ма бозӣ намекунам. И хатои ҳамон ҳунарманд мешавад. Вақте ки коргардон шуморо интихоб кард, ки дар ҳамин рол дид, шуморо коргардон дидагие аллакай дар вай рол. Мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд аввал ҳамон муаллифномаро хонем. Вақте мо хонем, худамонро ки дидем дар ҳамин нақш, мо бояд бозӣ кунем. Чӣ хеле гуфтӣ, маро дар филмҳо роли ошиқбачаро метиҳанд, роли бача ки гандаро метиҳанд, бача ки эркабачаро метиҳанд. Хая ки филм и худаш як тарбиятгари ҷомеа аст. Вақте ки ман манфиро бозӣ мекунам ё мусбата бозӣ мекунам, мо бояд як ҷавона аз роҳи бад дар роҳи дуруст даъват кунем, ки чӣ хеле ки мегӯянд ку бо моҳ шини моҳ шавӣ, бо дег шини сиёҳ шавӣ. Ҳамина мо бояд нишон диҳем ки э мардум, филма тамошо кунед, ба роҳи рост ҳидоят мекунед. Ба роҳи рост рафтан чӣ хеле, нодуруст рафтан чӣ хеле. Ассалому алайкум. Салом. Салом. Фирӯз, ту дар инҷо чӣ мекобӣ? А ту намедонӣ ки Маҷнун ҳама вақт дар ҷустуҷӯи Лайлӣ аст? Аз кай бо ман Лайлии ту шудам? Хуб, набошад, ман ба шумо халал намерасонам. Баъдтар меоям. Якҷоя мешинем. Омадед. Омад. Росташро гӯям, дар ин шаҳри бегона танҳо намонӣ гуфта омадам. Ин шаҳри бегона нест ку? Ман дар бари ту нестам ку, агар шаҳри худамонам ки бошад. Як борам дар ёдат намезанам, а? Корҳоям бисёр буд. Ва шумо гуфтед ки коргардонҳо, яъне шуморо ба ҳамон нақши манфӣ мувофиқ мебинанд, яъне чеҳраи шуморо мувофиқ мебинанд. Дар ҳаёт чӣ гуна инсон ҳастед? То ҷое мо дарак дорем, он қадар яъне ҷавони бад нестед. Шумо бовар мекунед, саволи беҳтарин додед. Ман асос ҳамин хел бача ҳастам ки ман хандаро бисёр дӯст медорам. Як дуюмш ки одаме ки ай ман як сол майдарам бошад, ман вай хати ака гуфта гап мезанам. А вақте ки як одам хати кор кардам, дидам ки корш ба ман писанд наомадист, ҳам ай уҳдаи ҳамон кор намебирояд. Ман ҳамин хел қати ҳавай мисол корро ҷамъбаст мекунем ки ҳавай ай ман хафа нашавад. Баъд дар оянда мисол медонам ки киҳо қати кор кардан дар корда. Ҳаракат мекунам ки як одама як гапи ганда нагумда. Хуб, биёед аз аввалин нақшҳо гап занед ва баъдан ҳар як кор оғозаш як мушкилиҳои зиёд дорад. Шояд шумо низ ба як мушкилӣ ҳамин вориди майдони синамо гардидед. Бале, ака мушкилиҳои зиёд чӣ хел гуфтам, мушкилиҳо ба мо сарпарастҳо бениҳоят дар коре ки мо аз ин мушкилиҳо бароем. Мисол агар мо мисол ҳамчун коргардонҳои ҷавон мегӯем ки сарпарастҳое ҳастанд ки дар мо аллакай корошон нағз, агар ба мо дастгирӣ кунанд, мо ҳамин филмҳоро созем, и худаш як обрӯи миллати тоҷик аст. Чӣ хеле ки як филми кина мо ба забони русӣ перевод кардем, дар Русия ҳамватанои мо тамошо карданд бо коргарошон. Коргарои ваё гуфтиянд ки мо намедонистем ки аллакай Душанбе Ню-Йорк шудагӣ аст. Мо фикр мекардем ки ҳамун Душанбе кӯҳна. Филма бине ки чӣ хел мисол ватана, миллата муаррифӣ мекунад. Хеле дуруст қайд кардед. Вале шумо продюсер ҳастед, намешавад ки ба ҳамун сарпарастон пешниҳод кунед ки агар шумо сарпарастӣ кунед, мақсад ҳамин филме ки мо мебарорем, яъне ҳам пули шуморо мебарорад, ҳам пули моро мебарорад? Мо бояд сарпарастҳо қади маслиҳат кунем. Сарпарастҳое ҳастанд ки ширкатҳои калони мо метавонем ки чой фалон, чой фалон, мисол оба фалон маҳсулота дар ба тариқи реклама истифода барем. Мисол вақте ки як филма тамошо мекунанд ки ҳамун нақши асосӣ ҳамун чойи ҳавая хӯрда истодааст, ё ки аз ягон нӯшокиш истеъмол кардааст, ё ки дар кресла диваншон шиштагианд, аллакай и ба ваё реклама. Бале, як таблиғ аст. Тавре ки ин лаҳза мо нишастем. Бале, гуфтем ки аз нақши аввалин гап занед, яъне ворид гардидед ба синамо. Кадом буд? Якум буд. Шумо бовар мекунед, мо як коргардон буд дар телевизиони шабакаи аввал, Саттори Валӣ мегуфтанд, як филм гирифт «Ҳикояти хоҷа». Бовар мекунед, рафтем дар мо перевал, туннело набуд у вақт, перевал қати рафтем, мошини мо обш ҷӯшид, дастои ма сӯхт. Рафтем 20 рӯз дар уҷа мондем. Устод, кай нақши ма сар мешавад, кай нақши ма? Нақшҳо ҳама тамом шуд. Охирда ман якта эпизод доштам, ҳамун ҷангал қати меомадиян, мара меқапидиян, тамом, ҳамин кор буда. Барои ҳамин кор бигӯем, ки як моҳи дуроз мо дар вақт вай набуд, Баҳористон набуд, турбаза мегуфтанд, дар ҳамуҷа мо як моҳи дароз истодем. Лекин ман аз ин чизо хафа нестам, ки ман бисёре чизоро омӯхтам, ки аллакай ҳамун коргардонҳо ҳози як бахшиш, гапи калон нашавад, таъриф кардан хислати бади инсона мегӯянд. Агар мисол ҳамун коргардоное, ки ман қатъи ба ё кор кардам, ҳозир ба ман пешниҳод кунанд, шояд ман бигӯм, ки устодҷон, и хел намешавад, и хел мешавад, барое ки Яъне бояд ҳамқадами замон бошем. Бояд ҳамқадами замон бошем, ки мо айваё ҳеҷ камбудӣ надорем. Ҷеймс Кемерон ҳам ақли Худованд додааст, Лука Бесон, Музаффар Шодиев ҳам режиссёри сеюми ҷаҳона мегӯянд, ваям. Идеали шумо дар анами ришта яъне ки аст? Идеал оид ба коргардоно? Бале. Коргардонои худамон ё ки коргардонои? Муҳим нест, ман дар ҳамин соҳа. Аку дар ҳамин соҳа, агар аз Голливуд гирем, ба ман беҳад Ҷеймс Кемерон мегӯянд, Лука Бесон мегӯянд, и беҳад филмҳои нағз сохтесиянд. Баъд коргардонои химон дар иҷа ҳастае, ки ман бисёр совет мегирам, ҳамкорӣ мекунам: устод Рустам Шоазимов, Қурбони Собир қатӣ бо ҳамкорӣ мекунем, Муҳаммадраби Исмоил, Муҳаммадраби Исмоилов қати бисёр мо ҳамкорӣ мекунем. Бисёр инсони хуб. Ман асос инсони хоксорро дӯст медорам. Мо вақте аз айёни кӯдакӣ бо Баҳром Ғафурӣ калон шудем, ба ман мегуфт, ки бачаҷон, бузургии одам дар хоксорӣ шай. Мабодо яке ҳунарманди машҳур меши ё режиссёри овозхон, ҳама вақт хоки рӯи замин бош, ки ба болои ту раҳ гарданд. Вақте ки ҳавобаландӣ кардӣ, аллакай ту ба ҳеҷ кас дар кор нестӣ. Аз ҳамин сабаб хай бо Яъне шунидед, мухлисони азиз, хоксориро пеша кунед мегӯянд. Ва агар ҳар куҷое мебинед Музаффарро, дастхат мепурсед ё акс гирифтанӣ мешавед, агар рад кард, хоксориашро пеши назараш биёред. Не, барои чи? Ҳамин як акс 50 сомон, мо рад намекунем. Беҳтарин. Қимати бад будааст. Хуб, шумо дар филми «Аз ман марав», «Убури сангин», яъне «Сукут», «Симкарта» ва бисёр чандин филмҳое, ки худ коргардонӣ кардед, нақш офаридед ва чун дар пеш гуфтем, нақшҳои манфӣ. Вале аз байни ин филмҳо кадомаш ба шумо бештар писанд аст, яъне нақшатон? Нақшам дар филми «Сукут» ман бозӣ мекардам. Ба ман бештар нақши бачаки эркачара бозӣ мекардам, ин нақш. Аввалин нақши мукаммали шумо? Я тебе говорю. Эҳсон. Эхсон. Ин ман, Али. Кто ты такой? Что за Эхсон? Ты уже надоел мне, понял? Эхсон! Ты свою мамочку так называй! Як клипи Амирҷони Сабурӣ, ки хеле ҳам ҳунарманди машҳури шарқ аст, шумо дар он ҷо нақш бозидед, дидем. Ин чӣ гуна буд, кӣ пешниҳод кард? Шумо бовар мекунед, ин як ҳодисае шудагие, ки вақте ки ман дар клипи вай бозӣ кардам, вай омада буданд, Амирҷони Сабурӣ, ҳаминҷа ва мана даъват карданд. Бахтовар Сафаров буд, як коргардони клип, даъват карданд. Бо он кас шиштем, вохӯрдем, гуфтанд, анамин кас, ки мо як клипи Баҳром Ғафурида бозӣ карда будам ва я Амирҷони Сабурӣ тамошо карда, гуфтае, ки ҳамин бачаак дар клипи ман нақш бозӣ мекунад. Азбаски ки мисол вай кас меҳмон буданд, мо сухани меҳмонро рад накардем. Вақте ман дар клипи вай бозӣ кардам, мо дар шаҳри Дубай будем. Дар он ҷо афғоно диданд, афғоно мара диданд. «Оғоҷон, бибин», мега, ки кия дидем, мега, дар клипи вай бозӣ карда, Амирҷони Сабурӣ. Афғоно ҳамашон омаданд, бо ман акс гирифтанд дар оҷа, ки мо ҳунарманди Тоҷикистонро дидем, ки дар Дубай бо ҳамроҳии ҳунарманди Афғонистон Амирҷони Сабурӣ клип кардем, гуфта, якҷоя бо мо сурат гирифтанд. Шумо бештар филмҳои, яъне детективӣ сабт мекунед. Ҳар як коргардон сабку услуби худша дорад. Аз ҳамин сабаб ма диди ма ма филмҳои комедия қати сустем, бигем, он қадар шавқи зиёд надорем. Асос детектив, криминал, мелодрама, триллер, ҳамин чизо қати, экшн қати бисёр сару кор дорем. Аку мисол ҳамо Амрико ҳам рафтем, курс режиссёрӣ гузаштем дар Ню Йорк, филмҳои ҳавоиро ҳам дидем, ягон чи нест. Вақте ки дар филм мегиранд, реклама мекунанд, вау, Ню Йорк, ихе ухе, Америка ихе гуфта. Худо хоҳад, тӯли 5-6 сол пас муҳтарам раиси мо Рустам Эмомалӣ шаҳрра бисёр хушрӯ карда истодаям. Моро метавонем, ки филмона ба ҳайси дигар филмҳои Голливуд, чӣ хеле ки ба ё Ню Йорка реклама мекунанд, мо шаҳри Душанбе худамона реклама мекунем, худо хоҳад. Музаффар, дар филмҳоятон ҳам коргардон, продюсер, ҳунарманд, Филмноманавис барои чӣ? Суоли бисёр хуб додед. Шояд намерасанд ҳамин гуна мутахассисон? Не, мерасанд, ҳастанд, коргардонҳо ҳастану. Вақте ки ман як филмда, чанд филме ки бозӣ кардам, ман коргардонӣ аввал накардам. Баъд дуюм филма вақте ки сар кардам, коргардони асосӣ худам будаму дигар каса интихоб кардам, шумо нагӯянд, ки шумо ҳам дар рол бозӣ мекунанд, ҳам режиссёр. Баъд вақте ки ман як филми Силвестр Сталлонеро тамошо кардам, Силвестр Сталлоне се бор омадагӣ, дохил шудагии мактаби ҳунармандида, аз бесаводӣ ва я қабул кардагӣ нестам. Баъд мерава, худаш кино мегирад, сценария менависа, машқ мекунад, кинош мебироя, ҳамин хел нархи қимате мешавад, ки Голливуд харида наметавонад. Ай ҳамин сабаб, шумо чӣ хеле гуфте, ҳамин Силвестр Сталлоне дар филмошон, вақте ман тамошо кардам, мега: в главных ролях Силвестр Сталлоне, оператор Силвестр Сталлоне, коргардон, коргардон Силвестр Сталлоне, ҳамаш Силвестр Сталлоне. И як. Дуюмуш, вақте ки ман режиссёрум, бо ғайри ма дута ассистент, дута ёвари коргардон аст, дута ёвари коргардон аст, ки ба мо ёрдам. Чӣ хеле як корхона медоред, директор аст бо муовини аввали директор, муовини оид ба тарбия директор. Мо нам дута коргардони дигар дорем. И як. Дуюмаш, ки барои чи дар нақши асосӣ ма бозӣ мекунем? Барое ки вақте ки дигар каса мегирем, як кинода бозӣ мекунад, вай мерад, шояд дигар вай ҳунармандӣ накунад. Ай сабабе ки и кори мо, ай Худованд ки моро аз баҳри кор сохт, то рӯзе ҳастем, филм меомӯзем, филм тайёр мекунем, хизмати ватана мекунем. Аввай касо мераванд. Аз ҳамин сабаб мо мегӯем, ки рӯи худмонро реклама кунем. Пеши ягон сарпараст ки рафтем, о, фалония, амо актёра гуфта даъват мекунад. Шинохта будан муҳим аст. Муҳим аст дар давлати худмон, дар дигар давлату, дар тамоми ҷо муҳим аст, ки вақте ки шинохта ки шудӣ, мардум қатъи дигар тезтар пеш меравад. Вақте дигар каса дар нақши асосӣ мегирӣ, мерӣ, мегӣ: акаҷон, мо ҳамо фалон киноя режиссёруш, хай, ба чӣ? Вақте главный рол қати мери, э, режиссёра бечора намеган, режиссёра иҷа шин, чой биёр, фалон биёр, э, мо туя дар фалон кино дидем, нақша хуб бозӣ кардӣ гуфта. Яъне шумо гуфтанед, ки касби коргардонӣ хеле касби душвор аст, вале паси парда аст, яъне ба қадри коргардон намерасад. Қадри зарро заргар медонад. Ба қадри коргардон мо мерасем, дигар ҳунармандон мерасанд. Аввай бечора коргардон паси парда аст. Барои аввай ака мо барои чи дар баъд мактаби ҳунармандиро мо хондем, курс бо дусола театри Маяковскийда гузаштем. Бисёр моро назм дарс медоданд. Унҷа Хуршед Мустафоев буд, Мунира Таҷбекова, Фирӯза Орзуевна, ҳама, Ваҳоб, ҳамаи касо моро дарсҳои хуб медоданд. Баъд бо дар пеши устод Қурбони Собир дарс гузаштем, ки ҳунарманд чие, коргардон кист, ҳунарманд кист гуфта. Дар асл кадом риштаро шумо таҳсил кардаастед? Дар асл ма Донишгоҳи давлатии тиҷоратиро тамом кардагием, ба ҳуқуқ ва тиҷорат. Дуюм касб, театри Маяковский дусола курс актёрӣ хондагием. Баъд сеюм курс режиссёрӣ ҳам дар иҷа, ҳам дар оҷа ду бор хондагием, мисол, кинорежиссёр худаш. Аз ҳамин сабаб. Нафаҳмидам, ин мошин. Мошин зард ҳам бошад, такси нест, бовар кунед. Шумо ҳамчун як коргардони ҷавон, як ҳунарманди ҷавон, бештар коргардонҳои ҷавон, яъне ҳунармандои аллакай бо таҷрибаро дар филмҳояшон даъват мекунанд, ки филм ба қувват шавад ё ба коргардонам як кӯмак мешавад. Вале шумо бештар, яъне ҳунармандон, яъне ки актёронро даъват намекунед, сарояндаҳоро даъват мекунед ё одамои шинохтаро. Душворӣ намекашед? Онҳо аз ин мактаб дур ҳастанд. Аслан мо дар ҳаёт ҳар як кадоммо ҳунармандем, ҳар як кадоми мо актёрем. Ма дар ҳамаи филмҳои ма ҳаст. Филми ки нагирифтем: устод Қурбони Собир, Саври Нисо, Моҳпайкар Ёров, Давлат Убайдуллоев, ҳама персонажҳое, амо нақшҳое ки бозӣ кардагианд, нақшҳои ҳастанд. Барои чӣ ки мо ҳамин сарояндаҳоро ки мегирем? Барое ки ҷолиб шавад, азбаски ҳар як сароянда мухлиси худашро дорад. Шумо се филме ки худатон ба ҳайси коргардон, яъне фаъолият кардед: Кин, Риё ва айни замон филми навбатие ки рӯи кор аст, Дарди муаллим. Ба фикрам, дигаре аз дигареш, яъне чӣ фарқ дорад? Вақте ки мо Сукута тамошо мекунем, соли 2009, соли 2010 буд, мегӯем: нахуд ки мо ҳамин хел филм гирифта бошем. Бо вақте филми Кина гирифтем, бисёр ба мо писанд буд, ҳама тарафа, чи аҷияти ҳама тарафа. Бо баъди филми Кин 2 сол пас филми Риёра гирифтем. Ҳози филми Кина тамошо мекунем, Мегем, устодо ба мо мегуфтанд, ки филм дароз аст, бояд ту қайчӣ кунӣ. Мегуфтем, вай қайчӣ мекунем, безеб мешавад. Яъне хатогиҳои худро аллакай дар мебинед дар сол то сол бо рушд карда истодаед. Рушд карда истодааст. Филмҳои нағз нағз барорем, филме барорем, ки мо бояд ҷомеаро тарбия кунем. Боз ҳамин филме, ки нав мо гирифта истодаем, ин як филме ҳаста, ки бояд насли навраса мо тарбия кунем. Масъулияти падару модар нисбати фарзанд беҳад суст шидагӣ. Бояд падару модар, баъд мераванд муаллима, мераванд директора мехапанд, ки чӣ ба ту бачаи моро дарс ёд наметиҳӣ. Бечора директор дарса метиҳад, ҷавоб метиҳад, рафт. Бо дар хона бояд шумо шине, иловагӣ қатъи фарзандтон дарс гузаред. Номерои ҳамунҷа, рақамҳои телефони муаллима аст дар рӯзномашон, метавонед, ки занг занед, пурсед, ки муаллимаҷон, бачаи ман ҳамин рӯз дарс омад, наомад. Дар бораи филми ояндаи хеш ҳарф задед, гуфтед, дар бораи фарзанд, яъне тарбияи насли наврас аст. Умуман ҳамин корҳоро худ дар оила мекунед, яъне фарзандҳои худро насиҳат мекунед, тарбия мекунед, бо онҳо дарс тайёр мекунед? Бале, бале, чӣ ба намекунед. Бахшиш, мегӯянд, ки як гапи кӯчагӣ мешавад: подара ки сарҳӯи мондӣ, гур гӯш мехӯра, мегӯянд. Агар ки мисол ҳамун оиларам ки нигоҳ накардӣ, оила ҳама расво мешавад. Яъне аз гуфтаҳои Музаффар бармеояд, ки дар хеле оилаи хуб, яъне ба камол расидааст. Бале, бале. Модар фақат насиҳат мекард, ки бачаҷон, як коре ки мегуфт: бачаҷон, вақте калон шидӣ, ҳаракат кунед, ки фарзандора нони ҳалол тиҳед. Ака мо кӯдак будем, нони ҳалол че, хай аз замин нагирем, ягон ҷо. Баъд мефаҳмидем, ки нони ҳалол мо бояд меҳнати ҳалол кунем, ба роҳи дузӣ машғул нашем, ба роҳи роҳзанӣ машғул нашем, як каса фиреб накунем, як коре кунем, ки як тика нони ҳалол бием. Пага агар мо фарзанда нони ҳалол додем, худо хоҳад, дарахти мевадор мегирем. Имрӯз модари шумо аз шумо ифтихор мекунанд? Аку модари ман, рости гап, модари ман як занаки хоксор аст, ки вақте маъракаҳо мераванд, вақте дигар ҷоҳо мераванд, мепурсанд, ки бачаи ту фалонӣ ам. Модари ман фақат механда, тамом. Як румолаки сафед аз сараш мондаги, фақат механда. Насиҳати модар буд, ки мегӯянд, сабза ба об сабз мешавад, одам ба дуо. Вақте мо дуои калонтара гирифтем, худо хоҳад, ҳама вақт сабзем. Дуои модар буд, ки мо инҷа омадем, шитем, бо шумо суҳбат кардем. Саломат бошед. Беҳтарин суханҳо васфи модари хеш гуфтед. Бигзор, ки саломат бошанд ва ҳамеша дуогӯи шумо бошанд. Ва шунидаем, ки дар оянда, яъне кастинг доред, яъне озмун эълон кардед. Аллакай озмун рафта истодааст. Бале, мо кастингро аз 7-сола то 50-сола эълон кардем. Касоне ки завқманди ҳунармандӣ доранд, биёянд, дар филм иштирок кунанд. Оча, гап занед. Оча, гап занед, хоҳиш. Оча. Бечора. Бале, беҳтарин. Хуб, барои ҳунарманд албатта як симои зебо, тану тӯши варзишӣ дар кор аст. Шумо ба кадом риштаи варзиш машғул? Ман риштаи варзиш, ман айкидоро бисёр дӯст медорам. Устоди ман аст Фотеҳ Табаров, ки бе ӯ бисёр мо ака ҳози як чанд муддат шид, ки ман дар машқ нестам. Бо он кас бисёр, бигӯем, ки варзишда машғул ҳастем, айкидо бу хай кам кам. Яъне ҳамин намуди варзиш баъдан дар ҳунари шумо кӯмак кард? Кӯмак кард, кӯмак. Дар филми «Кин» агар шумо тамошо карда бошед, саҳнаҳои задухӯрда туғрӣ намебиёяд. Одаме ки машқ накарда бошад, ба ҳамин хел карда бозӣ кардан, лекин мо ҳаракатое ки мо бояд бозӣ кунем, қатъи ҳамон ҳунарманд, вақте мардум моро бовар кунанд, камака кам бошад, мо бояд ба варзиш машғул бошем. Аз ҳамин сабаб бояд варзиша напартоем. Варзиш ҳама тараф ҳам саломатида фоида дорад, ҳам ҳунарманда, бигӯем, ки солим нигоҳ медорад. Дар фестивалҳо чаро иштирок намекунед? Яъне аслан филмҳои шумо бозорӣ аст, барои тамошо? Бале, ҳозир ман фақат барои тамошо, барои бозор карда истодам, ки мардум филмҳои худамонро тамошо кунанд. Акнун дар нақша ҳаст имсол, ки якта филми фестивалӣ, худо хоҳад, тайёр мекунем. Хеле хуб. Ба чӣ хотир ин саволро пешниҳод кардам, ки албатта дар фестивалҳо низ метавонанд миллатро муаррифӣ намоянд тавассути филм. Ин дар нақша аст, худо хоҳад, оз ҳамин фестивали навда мо бояд ҳаракат кунем, ки якта. Яъне аввал филмҳои бозорӣ карда, яъне маблағ ҷамъ мекунанд ва баъдан барои фестивал филм месозанд. Хеле нақшаи хуб, бале. Яъне чӣ нақшаву орзуҳо доред дар оянда? Дар оянда орзуи ман ҳамин аст, ки бояд ман филми тоҷика дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунам. Беҳад орзумай. Ҳатто шабо хоб мерам, хоб мебинам, ки Кай филми моро дар Москва ё дар Америка ё дар Болливуд мебаромада бошад, ё ки ман кай худам дар ҳамон тарафҳо нақш бозӣ мекунам? Чуне Насиба, дар оғоз ёдовар шудем, ки ҳунари сарояндагӣ низ доранд, яъне овозхони хуб низ ҳастанд Музаффар. Айни замон шояд чизе замзама мекунанд барои мо. Ман инҷо меҳмоне ношиносам, ки бо ноошиноёнам сухан нест. Ба ҳар кас рӯй кардам, дидам он вақт маро аз ӯ хабар, ӯро ман нест. Суруди оҳиста буд, як суруди дига сунам. Тоҷик бачаем, аз гул ҷудо мегардем, лаб ташна ба дашти Карбало мегардем. Мо пеши Худо аҷаб гуноҳе кардем, аз ёраки худ зинда ҷудо мегардем. Хаб, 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 Насиба ҷон омадай, ба дидор омадай. Э, ман бачаи тоҷик беқарор омадам. Хеле хуб, айни замон давоми сурудро бишнавем якҷо. Ман пушти дарам, ту шиштаи дар хона, берун ту баро ба диданам, ҷонона. Як бӯса надодӣ ба мани девона, ин фанду фиреби ту ба дил. Барои дар ана ҳамин ҷода муваффақ шудан, яъне чӣ бояд кард? Ҳастанд айни замон моро ҷавонони зиёд шояд тамошо мекунанд, мехоҳанд қадам ниҳанд ба ҳамин риштаи синамо, ба соҳаи синамо. Соҳаи синамо душворае, беҳад душворае дар худо. Хеле одам интихоб накунед? Не, ман нагуфтаниам интихоб накунӣ. Аввал чӣ гуфтаниам? Мактаби ҳунармандиро каме какам бошад бояд гузарам. Ҳунарманд чие, тиҷоратманд чие, бояд камака кам бошад ҳунарра гузаранд. Вақте ки ҳунар худододӣ боша, мо монда намешавем. Агар кадоме ки ман мисол ба ҷавонон ҳам тавсия медиҳам, ки ҳар касе ки дар филм нақш бозӣ кардан мехоҳанд ё ки мехоҳанд ҳунарманд шаванд, марҳамат, дар худамон ҳаст, метавонанд таҳсил кунанд, мактаби ҳунармандиро гузаронанд, бо биёянд, бо мо якҷоя ёрдам мекунем, якҷоя бо як филми нав месозем. Чанд хел мо метавонем, бояд ҷавононро дастгирӣ кунем ва калонтарои мо, ки ҳастанд дар ҷодаи кино, вайҳо бояд моро дастгирӣ кунанд, ки мо ҷавоно зина ба зина боло рафтан гирем. Дуруст аст. Хуб, сипосгузорем аз шумо, ки даъвати моро пазируфтед. Ман боварӣ дорам, ин суҳбате, ки мо доштем, барои бинандагони мо низ писанд буд, чун мегӯем, ки минбари ҳунармандон аст барномаи Нурафкан, телевизиони Синамо. Боз ана ҳамин гуна суҳбатҳо атрофи ҳунари шумо, атрофи муваффақиятҳои навбанави шумо мо дар оянда доир хоҳем намуд ва боз ҳам рӯ ба рӯ бо мухлисон хоҳем ҳамин гуна шишт. Ман ба мухлисони азиз мегӯям, ки телевизиони Синамо яке аз беҳтарин телевизионҳое аст, ки коргардонҳои ҷавона беҳад дастгирӣ мекунанд. Аз аввале ки ман филми Риёро сохтам, бо назди директор даромадан устод Наби Набизод. Чизе ки ман гуфтам барои кастинг, барои дигар чизҳо, ҳама чизро ройгон барои ман омода кард, ки бачаҷон, ту дилшикаста нашавӣ, чанд қа метавонӣ синамои тоҷика пеш бар. Шумо филми кина метавонед, ки аз телевизиони Синамо тамошо кунед. Як бори дигар миннатдории худро ба телевизиони Синамо мерасонам, ки ба мо ҷавонот чунин дастгириҳо карда истоданд. Саломат бошед. Боз ҳам ба шумо муваффақият ва аз шумо умедҳои зиёд дорем. Бароятон муваффақият таманно мекунем, боз ҳам рушд намо кунед. Бале, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. Ба ҳамаи шумо хонаё бо тани сиҳат ва сари баландро таманно дорем. Хайр.